нишасти панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё рӯзи 15 июн бо қабули эъломия дар душанбе ба поён расид. сарони кишварҳои Осиё ваъда доданд, ки дар қаламрави якдигар ба ҳаракатҳои ҷудоиталабӣ роҳ нахоҳанд дод. ин нишаст бо иштироки раҳбарони намояндагони 27 кишвар аз ҷумла президентҳои Русияву Эрон, Туркия, Қазоқистону Қирғизистон ва Узбекистон дар Кохи Наврӯзи душанбе баргузор шуд. аслан ҳадафи ин ташкилот ин пеш аз ҳама таъмини сулҳу субот дар Осиё мебошад ва ба назари ман ҳамин машварат як пойгоҳе аст барои мубодилаи афкори сиёсӣ, барои бигӯем ки муколамаи сиёсӣ, яъне ки бо воситаи ҳамин машварат муколамаи сиёсӣ ва коркарди тадбирҳои амниятӣ дар Осиё ниҳодина мегардад. тоҷикистон дар ин ҷаласа баъди раёсати даврии Чин раҳбарии ин созмонро ба уҳда гирифт. ман фикр мекунам, ки аз сабаби он ки таҳдидҳои террористӣ дар Осиё хеле зиёд ҳастанд, барои Тоҷикистон ин барнома ёки ин ҳамин машварат хеле зарур аст ва мо бояд дар якҷоягӣ бо тамоми узви ҳамин ташкилот барои пешгирӣ намудани таҳдидҳои нав аз ҷониби терроризми байналмилалӣ харҷи худро ва кӯшиши худро нишон диҳем ва мубориза бар хатарҳои нави терроризм яке аз ченакҳои ҳамин машварат мебошад. ҳасани рӯҳонӣ раиси ҷумҳури Эрон дар суханронии худ ба масъалаи созиши ҳастаӣ дахл кард ва гуфт бо вуҷуди хуруҷи Амрико аз ин қарордод ва аз саргирии таҳримҳои зидди Теҳрон мӯътақидем анҷоми таъаҳдудоти пазируфташудаи тарафҳои зирабт нақши муҳиме дар афзоиши суботи минтақа ва ҷаҳон ифо хоҳад кард. ӯ гуфт Эрон тасмим гирифт тибқи бандҳои 26 ва 36 қарордод иҷрои таъаҳдудоти худро барои эҷоди тавозун дар ин тавофуқ коҳиш диҳад. владимир Путин президенти Русия дар суханронии худ гуфт бо талошҳои ин кишвар қисми зиёди қаламрави Сурия зери назари ҳукумати Башор Асад баргардонда шудааст. Путин ҳам ба таври ҷудогона ба мавзӯи барномаи ҳастаии Эрон муроҷиат кард, ки баъди хуруҷи Амрико аз созиши соли 2015 дучори буҳрон шудааст. амрико ки Эронро дар бесуботсозии вазъи ховари миёна айбдор мекунад, соли 2018 таҳримҳои иқтисодӣ зидди Теҳронро дубора ҷорӣ кард. Эрон ҳама гуна хилофкориҳоро рад мекунад. машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё анҷумани байнидавлатӣ ва созмони минтақавиест, ки соли 1992 бо дастгирии Созмони Милали Муттаҳид таъсис ёфтааст. баррасии масоили амният ва ҳамкорӣ дар қитъаи Осиё аз ҳадафҳои асосии ин ҳамоиш аст. тоҷикистон бори аввал аст, ки мизбони нишасти сарони машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё мешавад.